ассалому алейкум тамоми азиз тоҷикҳои олам зинда саломат хонавод саломат бошед. Сабабҳои ҳамин чиз вич спид чи аст алоқаи ҷинсӣ ва укол ба воситаи хун рак вена давай мекунад укол мекунад. Ин чи ҳастанд? наркоману ҷая хаста зиёдтараш бафзан чиз наркоману мисол укол мекунад кам дигаришона кадомиш ки вич боша иш да иш мекунад мегзаронанд. И укол кардан чӣ мегӯянд ба воситаи укол кардан гузарондани вич спида и ба наркоману тааллуқ дорад. Намеди сабаб хати вич спид пайдо мешавад дар вуҷуди инсон. Бале ба воситаи алоқаи ҷинсӣ ва укол раги хунда и ба наркоманон тааллуқ дуюм чизаш. Якумаш бе укол ба воситаи алоқаи ҷинсӣ ба мусалмонон ба ғайри мусалмонон ба ҳамаш тааллуқ дорад. Лекин наркоманиям ба мусалмонон тааллуқ дора, барое ки дар намиҷа дар дуюм курсӣ будам да чиз скорый помощь визов шид вайда чӣ мегӯянд ку пеш сизо да мо вай шид визов шид рафтем. Баъд як бача мусалмон миллатша намегӯям ай осиё миёна ай мусалмони хумон ай осиё миёна пош ай зону поён чӣ шида яраш безеб шида ҳамун ярара вай кардан. Скорый фариёд кардан, мо рафтем визов хати яраша вай кардан, тоза кардан. Мара гуфтан укол кун, ман укол кардам да вайш мушишина дасташ. Гуфтам мешинаси ҳамшарта? Ман гуфтам не, майра намешинасам. Гоям ҷои шумо ай осиё миёна. Гуфтам осиё миёна чанд республика дорам, ман як ҷо мена кадом республика ба паспортша гирифтем дидем ки кадом ҷумҳурия ами осиё миёна омада чӣ қати қапидиянша наркотикҳоро фурӯхтанӣ оварда ки наркобизнес қапидия бача ёш 20 чанд сола ҳатто бигем да таваллуди 95 буд ёки 30 сола хай бигем да ина 20 чанд сола буд ки ма дуюм курсӣ 2022 сол буд. Бале таги 30 да бигем да бача 95 буд 96 таваллудиш 97 чанде буд ки бача ёш бигем. Муҳим ки бачаҳои ёш ҳамихе наркотик қати вай меқабидияншон. Худованд ҳидоят кунад мора ки ба ин роҳ нарем иншоаллоҳ. ҳамона мо бояд доим бигем ки дар намозон бояд намоз ки худованд ҳидоят кунад мора қадамҳои моро мустаҳкам кунад. Нигоҳ ки дар сураи чиз алҳам мехонем ку дар ояти ҳидоят мегем ку аъузу биллаҳи мина шайтони мегем иҳдина сирота мустақим моро ҳидоят мегем ку барои рост. дар намоз мехонем аз худованд мепурсем ки моро ҳидоят ки барои рост. бо ғайри ояте ки дар дуруни намоз мехонем мо баъд аз намоз бояд ки дастамонро бардошта ба худованд дуо кунем ки худованд моро ҳидоят ки қадамҳои моро дар роҳ мустаҳкам кунад. ҳамихе бояд мекунем дуо ҳамамо. Анака баъд дар як визиви дига мо дашти дар ин шаҳри мо и дар сеюм курсӣ буд да скорый помощь да чиз занака рафтем хона занака што хаз зиндагӣ мекунад 20 сол будай ами наркотик истеъмол мекарда 20 сола гуфтивай стаж бо фелдшеро мегӯянд ки какой ужас мега 20 лет мега вай дора стажи наркотика истифода бурдан қада што хаз зиндагӣ мекарда як ҷо наркотика бо фелдшеро ба хушум салом мекунад як ҷо ино меованд наркотика истифода мебаранд бо мепурсанд ки чанд сол шид ки ту истеъмол мекунӣ гуфт 20 сол шид истеъмол мекунад дар 20 сол бо намажда худованд бандаш кая ки бухо ҷонша мегирам фаса 20 сол буда ки нашара истифода мебарад. барои ҳамин ба шумо ҳанами хабар расонем ки эҳтиёт бояд кунем. мегӯянд ки эҳтиёт ними ҳаёт ҳам хаста мегӯянд ки ақл пои давлат аст. лекин бинед ки дар дини исломда ҳар он чӣ ки барои инсон зарар дорад ҳамаро манъ кардагӣ. чизе ки ба фоидаи мо манъ кардагӣ нест. ҳам хаста чизе ки ба ҳаёти саломатии инсон зарар дорад ҳамаро манъ мекунад. чун нигоҳ кунед нашъамандӣ инсон вай мекунад ку мекаша рафта бо нагӯянд ки занак дар 20 сола мурда мекаша мисол аз дунё ҳаром меравам. хаста нашъамандӣ ҳаром аз дар ислом. зинокорӣ бинед ки зино оқибатиш чия ира худованд гуноҳи зур гуфтагия қатла зинокора дар кишвари исломӣ бошад занаки бешура шуна дошта боша зинокора марде ки зан надошта зинокора то чӣ мегӯянд 70 мезананд зандор ане бешу безано 70 мезананд 70 санг дуруст гуфтам бешу безананд. аммо агар зандору шудор агар зино кунад ҳукмиш қатла то мурданша мезананд. намехали дар ислом зино. барои ҳамин бош фикр накунед ки безану бачаҳои безану буранд зино кунанд. ирам ҳукмиш ганда чи аст
назди худованд. Як инсон нигоҳ тасаввур кунед ки дар рӯи зино одам мумра ҳаст ку якта актёр дар вақте ҳам хеле кор карда мурдагие ку одам дам меган меша ки одам дар рӯи зино мемурам хасте тамом ҳаром ай дунё рафт ва мегӯяд ку суфиёни покро ба дузах бурдан шусушука карда пасон ба сӯи ҷаннат бурдан мебаранд мешон паракиловкаш мекунанд гуфтиам точку ба ҷаннат мебаранд лекин ҷаннат рост рафтан зурай не ҷаннат рост рафтан рост бири дар ҷаннат дурай не мисол меби дар як кишвари бегона озод мегардӣ ҳеҷ кас ба ту намераса ҳамқасе ам ҷаннатам ки дар омади ҳеҷ кас ба ту кордор наша чихел зурай не дар омадани ҷаннат медураи зиндагӣ мекунӣ лекин барои ҷаннат дар омадан дар ин дунё меҳнат кардан дар кор ай меҳнати чиқали дуздӣ кардан дар кор нестай зино кардан дар кор нестай дурӯғ гуфтан дар кор нест фреб кардан падару модарро эҳтиром кардан як каса дашт ном надодан пас назадан бо чӣ арақ намӯшидан сигарет накашидан ин гуноҳое ки худованд манъ кардаги он чи худованд манъ кардаги аз он дур будан он чи худованд иҷоза дода онро иҷро кардан ин ҳамин корро мекунем душвор нестай кардан инсон агар хоҳа мекунад лекин нахоҳа ба боҳона меҷӯяд ки ман вақт надорам намоз хондан да исус одамои намозхона боҳона меҷӯянд ман вақте ки медколлеҷа мехондам рафта китобхона чира вай кардаги будам қач масъала кардаги будам ки намози пешина дар коллеҷ мехондам пешина асра дар раҳ мехондам бомдода дар раҳ мехондам барои ки шаб мебуромадам мехона ая шаҳри хон шаҳри дига мерафтам дарсхонӣ баъд библиотекачи гуфт ки майла биё вақти обед ма обед мекунам дар раҳ хам мекунам шумо намозтонро бихонед пешина дар коллеҷ мехондам баъд асра дар раҳ мебуромадем хеле вақт асра намагад ки дарсом меши мерафтам библиотекачиро лекин кам вақт мешид ки дар уҷо асра мехондам дар коллеҷ лекин пешина доим одам уҷо мехондам баъд ӯ мегуфт ки чӣ хел нааст ки ту дар миҷам чӣ намекунӣ поклоняться ибодатта тарк намекунӣ гуфт чӣ бигуфт бо маро савол дод ҳамон библиотекачи ба ғайр аз ту бу ҳастанд мусалмонҳое ки дар инҷа мехонанд лекин фақат ту мебиёӣ намоз мехонӣ гуфтам ман ба дигар кор надорам аҳамият медодиям мегар шумо хел мегардед намозотонро бо мебиёед мехонед дар инҷа бо дигар чизода шӯъбо факултетода мо мусалмон будиянд духтаро бачаҳо лекин мегар он каси ҳаё пурсидагӣ нестанд ки намоз хонем ва ё намехонанд чи намоз ман гуфтам хайр ба дигар кор надорам мехонам кордоршон нест мегӯ ба хариб хонда бо харҷ карда кордор нест аҳамият медиҳем яъне ки намоза ҳеҷ баҳона нестай намоз аз калаи инсон аз ду нафар гирифта мешавад аз ду нафар намоз соқит карда мешавад одаме ки девона ҳай девона психически девона намедонад ки чӣ гуфтестай девона баъд одаме ки хоб аст оли як хоб нахестай ай хоб ки бедор шуд ваям намоз бояд хонад ғайри ин намоз ба ҳама ҳолат бояд ки хонда шуда ҳатто касалай одам касал хобки ба ишора бояд намозшро бихонад ҳамин ишора худ бихонад хоб анам хел зинда саломат хонабо сарбаланд бошед чӣ мегӯянд поделиться лайк ва подписаться фаромӯш намедонам шумо